идомаи қисми дуюми повести Одина дар зовуд. Одина дар зовуде ки шумо дар фасли боло даруну берунашро тамошо кардед кор мекунад. барои тамом воқиф шуданатон ба гузориши аҳволи ӯ андаке тафсил лозим аст. Одина маҷбур буд ки ҳар рӯз канору ҷувол бардошта ба зинапӯяе ки дар таърифи зовуд дидед боло барорад, ё ки дар ҳар шабонарӯз 12 соат ба даруни пахтахонае ки шумо 5 дақиқа тоб оварда натавонистед истода ҷувол холӣ мекунад. ба чунин хизматҳо на танҳо Одина кор мекард, балки 100 нафар мардикорони тоҷик, узбек ва баробари дар таҳти дасти як нафар пудратчӣ кор мекарданд. пудратчӣ аз майдони зовуд боло баровардан ва бадаҳони халоҷӣ резонидани пахтаро аз соҳиби зовуд қарор карда гирифта буд. ин пудратчӣ бечорагони бекасу кӯйро ки аз ҷабру зулми ҳокимону молдорон ва бо сабаби тангии аҳволи иқтисодиву ногузароии зиндагонияшон аз ватан фирорӣ шуда ё ин ки бо сабаби гузаштани заминашон ба дасти боёни судхӯр монда буданд, ба нархи арзоне ба мардикорӣ гирифта кор мефармуданд. вақте ки мардикор ба чанги пудратчӣ гирифтор омад, дигар касе аз қуввату тоқати ӯ намепурсид. хоҳ нохоҳ мисли гови корӣ кор мекунанд. мардикорон ҳақиқатан монанди гови корӣ ба шумор мерафтанд. пудратчӣ чӯбдасти монанди халасчӯби говронӣ ба даст гирифта онҳоро аз ин сӯ ба он сӯ меронд. танҳо фарқ дар ин ҷо буд ки агар гов тоқати кор надошта бошад, соҳибаш чанде осуда гузошта тарбият мекунад. аммо мардикоре ки аз кор фурӯмонад ё ки ба бемории сахте гирифтор ояд, пудратчии ноинсоф ҳамон соат аз хизмат бароварда ба кӯчаи нокомиаш меандохт ва ба ҷояш одами дигар мегирифт. Одина ҳам аз бими бекорӣ ба ин ҳама корҳои тоқатгудоз бардошт карда хизмат мекард. аз ғайри ин як нафас дам гирад канор мебардошт ё холӣ мекард. ягона орзуи Одина ин буд ки ҳар қадар душвор аст тобоварӣ намояд, то аз музди кор чизе пасандоз карда ба ватани худ бозгардад ва маҳбубаи меҳрубони худро ба никоҳи худ дарорад. музди меҳнати Одина бисёр кам буд. дар кор фармудан агарчи ӯро аз одамони калон фарқ намекарданд, аммо дар музд додан ба қатори бачагонаш мешумурданд. бинобар ин ҳар рӯз музди хизматаш тақрибан 30 тин меафтод. бо 6 тин 2 қадоқ нони сиёҳ гирифта дар шабонарӯзӣ наҳорӣ мекард. боқимондаро ба нияти тӯи худ захира менамуд. оре, бо ин гуна хӯрок кор кардан, хусусан корҳои сиёҳи вазнинро ба ҷо овардан душвор буд. аммо чӣ чора? агар ба ҳаррӯза хӯрок қадре гӯшту равған ҳам ҳамроҳ мекард, музди хизмат ба хароҷоти ҳаррӯза намерасид, чӣ ҷои пасандоз. пӯшоки Одина ҳам монанди дигар мардикорони он зовуд фартуду чиркин буд. парчаҳои канорҳои дарида ва ҷуволҳои аз кор баромадаро бо ҳам духта ба ҷои ҷома кор мефармуд. ҷои истиқоматиаш ҳам дар ғояти фалокат буд. ба як хонаи пастаку торики мартубе ки шумо шарҳашро дар фасли гузашта дидед, 15-20 нафар якҷо хобухез мекарданд. барои шустушӯ собун ва барои ҳавогирии боғча албатта набуд. бо ин гуна зиндагӣ тоб овардан зуру қуввати бисёреро талаб мекард. Одина ки
ҳанӯз аз 100 гулаш як гулаш нашкуфта буд, ба ин ҳама машаққат чӣ гуна тоқат мекард? агар зиндагӣ ҳамин аст, бояд соле намонда мемурд, чунон ки як қисми аз мардикорон ба касалии тиф ва баъзе ба бадҳазмӣ гирифтор шуда бо садҳо хориву зорӣ ҷон доданд. аммо Одина бо ин ҳама душворӣ бо як умедворӣ зиндагӣ мекард ва барои ба даст овардани мақсад ба ҳар гуна балову ҷафоҳо бо як азми маҳкам ва бо як дили қавӣ истодагӣ мекард. чӣ будани талаби Одина ба шумо маълум аст? кор кардан, қадре пули посира намудан, бозгашта ба ватани худ рафтан ва ба маҳбубаи дилороми худ восил шудан буд. дуруст, дарди ҳиҷрон худ балои дигарест. ин балоест ки бисёр навҷавононро аз бистари ноз ба мағоки хоки бемаҳал андохтааст. аммо ҳиҷроне ки дар дунболаш умеди висол аст, ошиқи маҳҷурро хеле тасаллӣ мебахшад ва ба бардоштани машаққатҳо қувват медиҳад.